ассалому алейкум кадбонвони азиз. имрӯз мехоҳам тарзи таҳияи сихкабоби мурғиро пешниҳод кунам. маводи лозим: 1 кило гӯшти синаи мурғ. гӯштҳоро чоркунҷа реза мекунем, ҳамон гуна ки дар навор мебинед. гӯштҳоро дохили зарф мекунем, ба он адвия илова мекунем: тухми гаштнич, филфил, зарчӯба, намак. ба он 2-3 қошуқ равғани растанӣ илова мекунем, оби 1 лимон ва 3-4 қошуқ майонез. ҳамаро хуб омехта мекунем ва сарпӯшашро пӯшонда 2 соат ба яхдон равон мекунем. лаълии тафдонро равған мемолем. гӯштҳоро ба сихчӯб мекашем. тафдонро пешакӣ ба ҳарорати 220 дараҷа гарм мекунем. ва сихкабобро ба муддати 20 дақиқа ба тафдон равон мекунем. сихкабоби мо омода шуд.